салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдулло Теҷа хубем бародаронам гап нестай одамое ки дастгирӣ мекунед лайк мемонед мо ҳам хостем ирӯз аэропорт омадед ва биёем нархи навои душанбера бисёртар мепурсен ҳамро маълум кунем гавтон занем ва бародаронам то панҷума билетора гирифтагиян шашум да ҳастае ки 29600 шашум ҳафтумда авиакасса 29600 мега ва баъдан чиқале ки да видеомон мегем числои 8-10 да яреси дига билети душанбе мондагиян ва ё 26900 ва чиқале ки медоне ки ид муборак мешава барои он билетҳо қимат шидестай ва нархҳои билети ӯзбекистонам уже хестестай барое ки мардумам ҳам через ӯзбекистон рафтестиянд ва в общем билетҳои арзон ки ай 21500 ва 23600 ҳамин нархҳо ай 20 у тараф ҳастанд ва бо далши мегардем ва маълумотон медем бошед ва бародаронам да ҳар як видеом номерома мемонам ва номерои авиакассаҳоро мемонам ки кадомет ки дар раҳҳои дур боше метавонед ки билетотона харидорӣ кунед метавонед ки билетотона бигиред ва сабабе ки ман номерома мемонам бародаронам ҳам ватсапда занг мезанед ҳам прямой занг мезанед ҳам имода занг мезанед ма успет намекунам ки ҳамаи шуморо ҷавоб диҳам шояд шахсоне бошанд ки телефоношонро набардошта бошем бахшиш некем дар ватсапи худам нависе ҳатман ҷавоб медем ва нархҳои ӯзбекистонам арзон буд одамое буданд то 10500 10000 11000 харидан уже ай сабабе ки мардум через ӯзбекистон билет гирифтестай билетҳои ӯзбекистонам қиматтар шудагия номерои авиакассаро мемонам дар комментариям ки метавонед ҳамаи нархҳоша пурсед ва ҳамин рӯз одам ай внукова доштем ки регистратсияшона гузаштанд ва занг заданд ки мақсад мо дар самолёт шиштем ва одамое ки рафта буданд дар ӯзбекистон нашо таксиш мегӯянд ки фуромадем 7-8 такси худшон омаданд гирифтиянд 400 рубли 800 рубли 1000 рубли ҳамин нархҳо прилагат кардиянд то границаи хуҷандқатӣ рафтиянд дуромадиянд ташкент пайда буданд ва в общем ай ҳама шаҳрҳои ӯзбекистон рафта метавонанд нашуд рейсҳои прямои гавзане ҳоли моҳи июнуш дар фурӯш биромадагӣ нест ҳаёз дар фурӯш намояд аморам жда дорем агар ки дар фурӯш бироя ҳатман хабардортон мекунем самолёти ютер сар додагие ки камтар қиматтарай рейси прямоя ай внукову некем камтар қиматтарай ва шояд ки авиакассаҳо ай 18-19-500 ҳамин нархҳо гуфтестиянд мода як бародари дига ки билетша харидай билетша ӯзбекистон харидай ба возвращениш ки ба возвращени иҷозат нестай ки ба дига шаҳрҳо раванд агар ки возвращени қати билет гиред то прямой мешава ба дига шаҳрҳо рафтан иҷозат нестай барои ҳамишда эҳтиёт шавед баъдан як чиз дигара хабардортон кардани будам ки як бародари дигам краснодар да ҷои кор дора мара чанд боши телефон мекунад ки мақсад кадоме бекор боша барои занако барои кори занона ҳастае ки агар дар москварам боша номроша дар комментариям мемонам мақсад кадоме дар ҳамҷа боша ва ё шахсони дар ҳамҷа бошанд ки бекор бошанд мегӯяд билетшона ба кала мегирем биёянд ҷои хоб ҳастай ҷои кор ҳастай ва агар кӯдак дошта боша кӯдакша дар садиқ мемонем ки 5000 ай кори ай худаш кор мекардагӣ ва 5000 дига ай фирма худаш платиб мекунад в общем ирӯз рейси душанбе сар шудаг регистратсияш сар шудаги ай соатҳои 4 парвоз шай иншалло ҳама бародарои тоҷикан Somon Air ва гуфтанем ки мақсад самолёти Somon Air вақте ки шумо билет мегирен ҳеҷ ничо агар ҳамун рӯз омадан натонен метавонед ки пул битиен пагашт дамонед ва возврат ҳам дора самолёти Somon Air ва самолёти Ӯзбекистон самолёти Ош самолёти Ютер ҳамаи компанияҳо билетҳошон возврат надорад баъдан нашуд багашт ки агар дар Somon Air билет бигиред бортон зиёд шава сари ҳар як килош 385 рублай
дар як видеомон мо шуморо хабардор мекунем мегем ирӯз душанбеам самолёти Somon Air меояд ки обшим одамо жда доранд самолёт одамое ки мақсад билетошона гирифтагиам. дар бораи билетҳои Тоҷикистон мегӯем ки якиҷо харидорӣ кунем бисёр шахсҳо ҳамун Тоҷикистон харидастиянд ва апашкае ки мақсад ма номроша дар видео мемонам апаи Зарина ном дорад ки дар аэропорти Внуково ва апаи сайёраам дар аэропорти Внуково ки кассаи 5 ва кассаи 22 мақсад самолёт юртер билетошона мефурӯшанд ва мақсад одамода билет гирифтагианд омадагианд ҷои надёжни эконом ки наздик бошад метавонанд раванд аэропорт худаш гиранд. шахсое ки Узбекистон аз Жуковский мегирад вобшим аҳамият додем. Узбекистон аз Жуковский мепара арзонтар то 9,5-10,000 айне ки аэропорти Жуковский ҷои духтарспорӣ надорад. метоне ки нашудами духтараш бисёр савол метен ки чанд қарасчоти пешакира гирем. агар ки регистратсиятон мақсад соатҳои 1 боша 3 саат пештар барвақт гиред. агар ки 1 саат мақсад расчоти анкета пуркунӣ ва анализпурӣ шава ва 2 саат дар пас аз спуридани шумо тайёр мешавад. обшим ҳамиқа гап хабар ҳеҷ гап хабари навам нест. агар ягон хабари навши хабардортон мекунем чӣ саволе мешавад дар ватсапам нависем. ма мақсад нашида моменте ки дар саволҳои одамо ҷавоб метим ҳамашда ҷавоб метим лекин агар ки бардошта натонам бахшиш баъдан идин ашав обшим ҳамин ютуба вақте ки мо кушодем монетизатсия рӯй карда будем ва иша мақсад ҳамон одамое ки блогеран ё ки ютуба камтарак мефаҳманд монетизатсия рӯй карда будем ки мо дар ютуб код меомад ҳамон кода дабавид мекардем баъдан мақсад ҳамон пуле ки ютуби мо кор кардагиай снимат мекардем. агар ки авая мо дабавид намекардем ютубмон мақсад рекламаша мекиштанд дига пул кор намекард. ҳамин дастгирии шумо буд ки код омад 2 моҳ 16 доштем ҳамон кода дабавид кардем задем шава канали мо ҳам дига официални шид налогамаша туғрӣ кардем. обшим гаптон надорам да дастгирии шумо буд ки мо ҳам пешравӣ кардем ҳамаш дастгирии шумо гаптон надорам боше ҳамаҳи алло.